дар вилояти Суғд бо мақсади татбиқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар партави эълон гардидани соли 2026 соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ ва бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳашари умумӣ вилоятӣ баргузор гардид. ҳашари умумӣ вилоятӣ бо ташаббус ва супориши роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд баргузор гардида дар самти тоза нигоҳ доштани муҳити зист, ки яке аз иқдомҳои муҳими ҷамъиятӣ ба шумор рафта барои беҳтар намудани ҳолати экологӣ, ободонии маҳалҳо ва баланд бардоштани фарҳанги экологӣ мусоидат мекунад. дар чунин ҳашарҳо сокинон, кормандони ташкилоту муассисаҳо, ҷавонон ва фаъолони шаҳру ноҳияҳои вилоят сарҷамона иштирок намуда, кӯчаҳо, боғҳо, соҳили дарёҳо ва дигар ҷойҳои ҷамъиятии шаҳру ноҳияҳои худро аз партовҳо тоза намуданд. дар ҷараёни ин чорабинии муҳим, кӯчаву хиёбонҳои марказӣ, маҳаллаҳои аҳолинишин, назди биноҳои маъмуриву иҷтимоӣ, роҳҳои мошингард, боғу гулгаштҳо ва дигар мавзеъҳои ҷамъиятӣ тоза карда шуданд. иштирокдорон ба ҷамъоварии партовҳо, тоза намудани ҷӯйбору каналҳо машғул гардиданд. ба таъкиди иштирокдорон, ободу зебо нигоҳ доштани муҳити зист, ҳифзи тозагӣ яке аз омилҳои муҳими солимии ҷомеа ва рушди сайёҳии дохиливу хориҷӣ ба ҳисоб меравад. дар шаҳри Хуҷанд, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва ҷавонони фаъол бо иштироки густурдаи худ намунаи ибрат нишон дода, изҳор доштанд, ки саҳм гузоштан дар корҳои ободонӣ ва ҳифзи муҳити атроф қарзи шаҳрвандии ҳар як сокини мамлакат мебошад. ҷомеаи меҳнатии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи Академияи Бобоҷон Ғафуров низ дар 5 минтақаҳое ки вобаста шудааст дар шаҳри Хуҷанд мувофиқи ҷадвали тақсимот имрӯз дар шанбегӣ иштирок карда истоданд ва имрӯз ва ҳамин сол ки соли 2026 барои давлати мо ҳамчун як соли таърихӣ ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳар як баромадҳо ба мо таъкид мекунанд, ки мо барои ҷашн гирифтани ин ҷашни муҳими давлатӣ бояд аз тозаву озода нигоҳ доштани хонаву дар ва шаҳри худ оғоз кунем ва бо мақсади иҷрои ан ҳамун дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат мо тасмим дорем, ки ҳар ҳафта на кам аз як маротиба ҳамин гуна шанбегиҳоро ташкил карда дар тозаву озода гардонидани шаҳри худ ва кишвари худ саҳми худро гузошта бошем. чунин тадбирҳо дар баробари тозаву озода намудани муҳит, инчунин ҳисси дӯст доштани ватан, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ва масъулиятшиносии ҷавононро тақвият мебахшад. тозагиву ободонӣ аз партов тоза намудани муҳити атроф аз анъанаҳои неки халқи тоҷик ба ҳисоб меравад. зеро иқдоми мазкур баробари тозагии муҳити атроф дар қалби сокинон ҳисси зебоипарастӣ ва сабзкориро бедор месозад. бояд тазаккур дод, ки бо талошу дастгирӣ, иқдомҳои шоистаи ҳукумати кишвар ва муттаҳидиву ҳамбастагии сокинон Тоҷикистони соҳибистиқлол рӯз аз рӯз ободу зебо гардида ба як кишвари пешрафтаву шукуфон табдил дода мешавад. баргузории ҳашарҳои умумӣ вилоятӣ бори дигар собит месозад, ки сокинони вилояти Суғд бо ҳисси баланди ифтихори миллӣ ва ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукумат барои ободиву шукуфоии ватан, тозагии муҳити зист ва дар сатҳи арзанда истиқбол гирифтани ҷашни бузурги миллӣ саҳми муносиб мегузоранд.